бароҳ мондани табодули таҷриба бо мутахассисони варзидаи кишварҳои гуногуни олам яке аз самтҳои муҳим баҳри боз ҳам беҳтар намудани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба шумор меравад. қобили зикр аст ки то имрӯз дар самти ташхис ва табобати бемории сироятии коронавирус табибони тоҷик бо мутахассисони варзидаи як қатор кишварҳои гуногуни дунё мубодилаи таҷрибаро ба роҳ мондаанд, ки дар ин самт натиҷаҳои назаррас низ ба даст омаданд. дар доираи ин иқдом як гурӯҳ мутахассисони варзидаи олмон низ ин навбат ба тоҷикистон ташриф оварданд, ки ҳадафи сафари онҳо мубодилаи таҷриба бо табибони тоҷик дар самти ташхис ва табобати сирояти нави COVID-19 мебошад. ҳамакнун давоми 2 ҳафта мутахассисони олмон бо мутахассисони тоҷикистон дар самти ташхис ва табобати сирояти нави COVID-19 мубодилаи афкор менамоянд. доктор Норман ҳастам. Ташкилоти ҷамъияти олмон оид ба ҳамкориҳои байналмилалиро муаррифӣ мекунам ва дар ин ҷо гурӯҳи олмон оид ба ҳамкориҳоро роҳбарӣ менамоям. дар давоми 2 ҳафта дар тоҷикистон бо 5 коршинос, ки онҳо намояндагони ташкилоти мо, донишкадаи Роберт Кох ва инчунин донишкадаи Берхард Нох мебошанд, ҳамкорӣ менамоем. мақсади асосии сафари мо ба роҳ мондани ҳамкорӣ бо мақсади беҳтар кардани хадамоти ташхисӣ, яъне бевосита фаъолияти озмоишгоҳҳо мебошад. дар доираи ин сафар мо мубодилаи ҳамкорӣ ва таҷрибаро бо коршиносони маҳаллии тоҷикистон ба роҳ мемонем, то ин ки доир ба COVID-19 он маълумотеро ки то ин дам мо ҷамъоварӣ кардем, онро мубодила кунем ва ният дорем ки усулҳои нави ташхиси коронавирусро ба роҳ монем ва бевосита ташхис кардани вариантҳо ё ин ки штаммҳои гуногуни ҳамин вирусро дар тоҷикистон, дар шаҳри душанбе ва вилояти хатлон фаъолият хоҳем кард, то бубинем ки вазъи ташхис дар марказ ва минтақаҳо чӣ гуна ба роҳ монда шудааст. умедвор ҳастем ки дар анҷоми ҳамин сафар мо маълумоти зарура доир ба вазъияти коронавирус дар тоҷикистон ва ташхиси он муайян мекунем ва инчунин як қатор корҳоро ба хотири такмил додани фаъолияти ташхисӣ ба роҳ мемонем. тавре зикр гардид, ташрифи табибони варзидаи олмонӣ ба тоҷикистон идомаи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ду кишвар дар соҳаи тандурустӣ, хосатан дар самти мубориза бар зидди сирояти COVID-19 ба шумор меравад. ҳамзамон дар ҷараёни вохӯрӣ аз ҷониби ҷамъияти олмонӣ оид ба ҳамкории техникӣ GIZ дар тоҷикистон ба пажӯҳишгоҳи тиббии профилактикии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат маводҳои ташхисӣ барои муайян кардани сирояти нави COVID-19, алалхусус маводҳои масрафшаванда, ки барои 50 000 тестҳо пешбинӣ шудаанд, тақдим карда шуд. бояд гуфт ки дар асоси нақшаи кории сафари мутахассисони олмон ба як қатор шаҳру навоҳии мамлакат низ ба нақша гирифта шудааст, ки дар ҷараёни он суҳбату вохӯрӣ ва машваратҳо, инчунин боздид аз озмоишгоҳҳои минтақаҳои кишвар низ дар назар аст.